нақш созай намедунам варта мо хмоз кор касем созай нақш наво миёна як қимат ҳам нест арзон ҳам нест акаишане ки намедум чанд сол одам асан дар 2 сол ширган собитхона дар 3 сол як одам собитхона ширган ҳар хела имкон медиҳад 100% оз дом бисёр ширган на 100% дом бисёр ширган хона кайсан мардум харидайсан ободони пешрафта мебинӣ ки дар ҳам сохтмонои баландошиёни хонаҳои замонави сохта шудан ҳам боварӣ дорем ки нархҳам ба дастрас ҳаст ки хонаҳо бисёр шидестаи мисол обод шидестаи маркази вилоят хонаҳоро мебинӣ ки ҳама гирди атроф хонаҳои баландошиёно бисёр пайдо омада ҳама не ҳама надорад мақсад марда боша агар рафта кор куна баланди ба мунис агар кор куна метавона харида мақсад ҳаст одамо ки 5 соат надорад солим нестан сол имконияти коркунӣ надорад ин саломатиш қиматай 3 сол кор мекунем дар иҷа вақт хона мегирем қиматай 3000 34000 до хонагаш 33000 ба фикри мо қимат лега нархнаво хоно навастойка бо аюда хонаҳош ҳам қимат ай барои хонаи шахсӣ шудан дар хориҷа кор кардам дар то ман худам донишҷӯ ҳастам курси 4 баъди хатми донишгоҳ хориҷа рафтам дар кор кардам дар то масалан соҳиби хона мешавад квадраташ $400 сар мешад то 650 намедонем ки барои ки мо хона дорем дига чита аҳамият наметавонем масъалаи чида хона харидаву хонадорида аҳамият наметавонем рости гап мо ай вақт хона дорем барои ҳама фарзандон соҳиби хона дига аҳамият наметавонем ба ин масъалода шароитҳо нестам барои хонамо ай деҳотем инҷа кор мекунем мушкилай хинай инҷа хонаи падар модар бебинем Нет, не интересует. У нас есть своя квартира, мы не интересуемся.